салому дуруд ҳамватанони азиз, ба ҳама обуначиён мухлисон бародар Садои умед сиҳатӣ ва сарбаландӣ орзумандам. чуноне ки пеш мо барои шумо Садои умедро нишон дода будем чихе ки ай муассисаи ислоҳӣ баромада буд ва якчанд хабари дига ҳам дорем ки яктоашро ба шумо имрӯз хоҳем гуфт. як дӯст ман наворбардор аст ва ӯро ба муассисаи ислоҳӣ барои чорабиниҳои фарҳангиву илмӣ даъват карданд дар ҳамон муассисае ки Садои умед буд. ва дӯстам ба ман гуфт ки Садои умед дар он ҷо коргардон барномасоз ва раиси фарҳанг буд. Раиси фарҳанг ва ӯ гуфт ки ман бо чашмони худам дидам ки аз баромади Садои умед маҳбусон аз чашмашон ашк мерехт, ҳатто кормандони ҳамон муассиса ашк мерехтанд. як психологи дигарам дар ҳамон ҷо буд ва гуфт ки барои маҳбусон чунин чорабиниҳои фарҳангӣ хело ва хело ҳам мусоидат мекунанд. бародарҷонон, ман ин хабарро пинҳонӣ баҳри шумо гуфтам. ба канал обуна мешавем, каналро дастгирӣ мекунем ва ман ҳар рӯз барои шумо хабарҳои тару тозаро хоҳам пешниҳод кард. Сарбаланду хона обод бошед.